ассалому алейкум бинандагони гиромӣ. Барномаи иттилооти паёми рӯзро аз телевизиони Танин тамошо доред. Инавбат гузориши навбатии мо доир ба тоҷикфилм мебошад ки филми навбатии онҳо «Хона» ном дорад. Инак мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши навбатии барнома. Чанд вақт мешавад ки гурӯҳи эҷодие бо сохтани силсилафилм бо номи «Хона» машғуланд. Силсилафилм дар шаҳри Конибодом оғоз гардида, саҳнаҳое низ доранд ки дар Хуҷанд ва Душанбе сабт мешаванд. Дар ин филм 50 нафар ҷамъ шуданд ки аз онҳо 10 нафарашон қаҳрамонони асосӣ мебошанд ва гурӯҳи корӣ ба 15 нафар мерасад. Сабти ин силсилафилм аз моҳи июлин соли ҷорӣ оғоз шуда, пас аз ҳафтае ба анҷом мерасад. Фасли аввали силсилафилми «Хона» аз 10 қисм иборат буда, бо пайдо шудани имконият фаслҳои баъдина низ сабту таҳия карда мешаванд. Филм аз 10 қисм иборат аст. Сезони аввалаш ва баъдан боз аз соли 2023 шурӯъ карда мо сезонҳои баъди уна сабт кардани ҳастем. Филм аслан дар бораи як проблемаҳои суҳбат мекунад ки имрӯз мо ҳамарӯза бо он рӯбарӯ мешавем, шоҳид мешавем. қаҳрамони марказии филм ки ҳунарманд аст, рассом аст, тӯли 5 соли охир дар муҳоҷират қарор дорад ва пас аз марги модар бармегардад барои ҷанозаи модар. қаҳрамони асосии ин филм Юнусали Эргашев дар силсилафилм нақши падарро мебозад. Ӯ соҳиби 3 писар аст, лек писаронаш аз пайи нигоҳубини ӯ намешаванд. муҳтавои силсилафилм ин фарқи наслҳо, муносибати аҳли хонавода бо ҳамдигар ва арзиши эҳтиром дар байни фарди калонсолу хурд мебошад. образе ки ман дар ин силсилафилм меохарам, ин образи падар мебошад. падаре ки соҳиби 3 фарзанду 3 писар аст ва дар оила чунин муносибатҳо печутоб мехӯранд ки дар охир фарзандон аз падар рӯй мегардонанд ва падар нигоҳубин кардан намехоҳанд. ва вақте ки падар бемор мешавад, бистарӣ мешавад, худашро хеле танҳоҳис мекунад. ба ҷое ки фарзандонаш нигоҳубин кунанду барои табобаташ кӯшиш кунанд, тавно одамони бегона дар ғамхории саломатии падар мешаванд ва аз ин падар хеле рӯ афзода мешавад ва ба хулосае меояд ки аз фарзандони вай дигар ҳеҷ ягон фоидае нест ва бегонаҳое ки ба вай бевосита нигоҳ карданд бештар ихлос меёбандад. бино ба гуфти коргардони ин силсилафилм Фарҳод Ғафурпол, ин силсилафилм дар бораи муносибатҳои оилавӣ, муносибати зану шавҳар дар оила қисса мекунад. ӯ таъкид намуд ки панди силсилафилм ба роҳи рост роҳнамо сохтани ҷавонон маҳсуб мешавад. филми «Хона» як қиссаи моҷароҳои 3 бародар барои тақсими мероси падар аст ки мехоҳанд хонаи падара дар ҳанӯз ки падар зинда аст дар зиндагиш тақсим кунанд. мушкилашон ин ки ҳар кас хоҳишҳои худашро дорад ва хоҳишҳои ҳамдигаришон ба ҳамдигаришон рост намегирад ва бештар мо атрофи масъалаҳои ҳамин муносибатҳои инсонҳо, муносибатҳои падару писар, падару набера, падару писари ҷавон, умуман дар бораи муносибатҳои фарзандону писарон, дар бораи муносибатҳои зану шавҳарҳо ва умуман муносибатҳои хонаводагӣ, моҷароҳои хонаводагӣ дар бар мегирад. ҳайати кории силсилафилм ба нафарони таҷриба дидаи соҳаи кино буда то ин дар якчанд филмҳо кор кардаанд. Содиқов Илдар бошад, яке аз аксбардорони ҳирфавии ҷумҳурии Ӯзбекистон буда барои сабти ин силсилафилм ба Тоҷикистон омадааст. ӯ мегӯяд ки кор бо ин гурӯҳ барояш хело осон буда, аъзоёни гурӯҳ аз вазифаҳои худ бо муваффақият мебароянд. Много с какими командами работал, и такую команду первый раз вижу. Они молодые, их не так много, но они очень сплоченные, дружные, друг другу помогают. И вообще просто дружная, хорошая атмосфера. Сабрина Сангинова, Ҷамшедзода Ҷаҳонгир, Танин, Паёми рӯз.